салом. Як хабар. мавқеъи Тоҷикистон аз рӯи суръат ва нархи интернет боз поинтар рафт. дар радабандии Speedtest Global Index Тоҷикистон ба ҳисоботи моҳи августи соли ҷорӣ зинаи шашумро касб мекунад, аммо аз охири рӯйхат ҷои 139 дар миёни 145 кишвари ҷаҳон. Ин дар ҳолест ки Тоҷикистон дар аввали сол дар зинаи 136 қарор дошт. пас аз Тоҷикистон дар зинаҳои охири радабандӣ ҳамзамон Венесуэла, Куба, Боливия, Судон, Афғонистон ва чанд кишвари дигар қарор гирифтанд. кишвари мо аз рӯи интернети ноқилӣ низ мавқеъи худро поинтар бурдааст. таъкид мегардад ки Тоҷикистон ба ҳолати моҳи августи соли ҷорӣ аз рӯи интернети ноқилӣ дар миёни 182 кишвари ҷаҳон зинаи 133-ро касб кардааст. дар ҳамин ҳол Тоҷикистон дар оғози соли ҷорӣ дар зинаи 118 қарор дошт. дар ин рейтинг нархи интернети мобилии Тоҷикистон ба ҳолати моҳи августи соли ҷорӣ 39 зина поин рафтааст. муаллифони ин радабандӣ 1 гигабайт интернети мобилиро дар Тоҷикистон $1.67 ҳисоб карданд. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.